Асалай, асалай, дилакам бе ӯ касалай, бачаи пеши гузарай, вой, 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 хушрамола хуш назарай. Ошиқи зори ту бале медонам. Kalbimin tek sahibi o, o benim o. Kimseye vermem, benim o, benim o. Söylemem ismini, bilir. Заное дам ки бо пули Фаберлик соҳиби хона дар Россия, дар Тоҷикистон, соҳиби мошин, дар як моҳ ду се ҷо сафар мекунанд ва ҳамаи инҳо, бовар мекунед шумо, ки занҳои хонашинанд, чандтои фарзанд доранд, дар тарбияи фарзанд хонашинанд, шавҳарошон иҷозат намедиҳад, ки кор кунанд. Дар хона шишта ба воситаи телефону интернет ҳар як ин нафарро аввал худашон танҳо буданд, баъдан одам оварданд, соҳиби коргар шуданд, коргарошон соҳиби коргар, яъне решаашон паҳн шуд, як командаи калон шуданд. Медонед чӣ? Ҳама инҳо дар давоми як сол анамин қадар дастовардҳоро ноил гаштанд. Зиёд зиёд 3-4 сол, бисёраш аз давраи коронавирус, дар давраи бекорӣ, бепулӣ регистратсия кардан. Имрӯз ин занҳоя мебинӣ, ҳавасат мебиёяд аз зебогиашон, аз фасонпӯшиашон, аз ойлике ки мегиранд. Баъде ки дар як-ду конференсия иштирок кардам, гуфтам ман дар дасти ман ду даъватнома аст. Даъват ба як чорабинии зебои соли навӣ. Ҳозир мегӯям чӣ чорабинӣ аст. Хуш гузаронед. Рӯзи 29-ум рӯзи истироҳатӣ аст, падару модарони азиз. Бо соаташам вақти муносиб аст. Барои ҳамин биёед якҷоя ҳамроҳи фарзандон як рӯзро барои худамон бахшем. Ҷашни соли навиро оилавӣ дар тарабхонаи Яккасарой бо шукӯҳу шаҳомати хос ҷашн бигирем. Ҳозир мегӯям чӣ чорабинӣ аст, ба куҷо даъватӣ ҳастем. Бисёр мушкил аст. Сториса мегӯм, стоп накунам, лекин нашудест. Инҷо даъватнома барои иштирок дар чорабинии бошукӯҳи соли навӣ, ки дар яке аз тарабхонаҳои бошукӯҳи кишвар Яккасарой Грандхол рӯзи 29 декабр соати 13 баргузор мегардад. Моро оилавӣ даъват намуданд. Ба ин чорабинӣ падару модарон ҳамроҳи фарзандон омада метавонанд. Чорабинӣ чӣ тавр мегузарад? Яркая фотозона, новогодний спектакль ва боз бозиҳои гуногун бо тӯҳфаҳояш, рақс, шодӣ, намоиши цирк. Чорабинии солинавӣ, ки ҳамроҳи оилаи худ омада метавонед, падару модарон ҳамроҳи фарзандон метавонед биёед, вақти худро хуб. Gözlerimi açsam düşersin kalbimin ortasında. Gelsin her şey sıradan ama sen çok özelsin. Gözlerimi açsam düşersin kalbimi. Ва Сабринаи Назри як қарсак бо ҳамроҳи Абдулло, ҳамсари азизу меҳрубонашон. Хуш омадед, аз дидоратон бисёр шод ҳастем. Бону Сабрина қариб зиёда аз 1 миллион обуначӣ доранд дар инстаграми худ. Ин лаҳза як лаҳзаи хотирмо Дар сари роҳи шумо раҳ наёбади ҳеҷ гоҳи ғам ба даргоҳи шумо, дар талошу гиру дору гарми сарди зиндагӣ ханда бошад доимо дар. Ба ҳурмати дилу дилдор салом. Ба иззати қадами ёр салом. Ба хандаҳои самимонаву хуш. Ба хубии ҳамаи ин кор салом. Ба ҳар касе ки қадам ранҷ. Синасӯз, ки оми зиндагист, як ғулғула аз олами зебои зиндагист. Оғози он хуш аст, ки оғози бахти мост, анҷоми он мабод, ки анҷоми зиндагист.